рақобатҳои ҷуфтӣ шурӯъ шуданд. мо бошад якҷо бо шумо тамошо дорем рақобати ҷуфти тоҷикистон муқобили ҷуфт аз қирғизистонро. Салимов якҷо бо Зоидова муқобили Русбаев ва Мейримбекова аз қирғизистон. бояд қайд кард ки мусобиқаи минтақавии Осиёи марказӣ соли гузашта дар шаҳри Душанбе баргузор гардида буд ва инчунин варзишгарони навратсии тоҷик иштироки фаъол доштанд. натиҷаҳо чандон назаррас набуданд, аммо то ба ин сол фикр мекунам ки ҳунари варзишгарони мо афзуд, онҳо омодагии беҳтар диданд ва рушд карданд ва дар натиҷа бозии хубтар ҳам нишон дода истодаанд. Салимов ва Зоидова пешсаф ҳастанд. 10-5 ба фоидаи мо аст. инҷо бошад ба иштибоҳ роҳ медиҳад Мейримбекова. 11-5 бартари мо калонтар мешавад дар рафти пайти аввал. иштибоҳи навбатӣ ва хатогиҳои бештар маҳз аз ҷониби Мейримбекова дида мешавад. довар ба назди худ ҷуфтҳоро даъват менамояд. мебинанд варзишгарон аз қирғизистон ки бозиашон чандон хуб нест. барои ҳамин як танаффусе ки шуд ба суди онҳо ва ба фоидаи онҳо буд. мефаҳмо ки чӣ тавр баргарда истодааст Русбаев ин тӯбҳоро. ҳисоб 12-5 мешавад. чунон ба назар расид ки Салимов зимни иҷроиши зарбаи худ хато кардааст, аммо на, дар воқеъ мебинем ки пас аз зарбаи тӯб дақиқ рафтааст ва имтиёзи навбатиро касб кард ҷуфти варзишгарони тоҷик. инҷо бошад аз хати канор тӯб ҳам баромада буд. зарбаи дақиқ ба канор ва Мейримбекова сари вақт дарк накард ки бояд ҳатман ҳаракат намояд ба канор, зеро ки маълум буд ки зарба онҷо иҷро хоҳад шуд. инҷо бошад беҳтар зарба иҷро намуд Русбаев. чорда ҳашт. ба ҳар сурат шонс барои гирифтани пайти аввал надорад ҷуфт аз қирғизистон. ҳисоб аллакай 15-8 мешавад. як баробар бештар мо имтиёз ба даст овардаем ва ин зарба низ дақиқ аст аз ҷониби Салимов. хело ҳам заиф бозӣ карда истодааст ҷуфт аз қирғизистон. тафовут хело калон аст. 17-9 кӯшиш кард Салимов ки моҳирона бозӣ кунад дар ҳамин ҳолат, аммо муваффақ нагардид. аз партоби аввалини худ ба иштибоҳ роҳ медиҳанд варзишгарон аз қирғизистон. Салимов дар рақобатҳои инфиродӣ соли гузашта бисёр ҳунари баланд нишон дод. як нафаре аст ки дилдодаи ҳамин риштаи варзиш аст.
хуб бозӣ мекунад ӯ ва акнун дар рақобатҳои ҷуфтӣ низ якҷо бо Зоидова бар рақибони худ аз Қирғизистон онҳо муваффақтар бозӣ доранд. بیست یازده حالا 21 باید شده باشد. بله 10 هول بیشتر داریم ما. 2 دقیقه توقف فایت اول با سود و فایده نورستانی توجیک با انجام میرسد. 21-11 برتری خیلی کلان است و اگر ما در فایت نوبتی هم دست بالا بگردیم پس فایت سیوم بازی کردن ضرور نمی شود. برای نفرانی که ورزشی بادمینتونро چندان خوب قاعده‌هایشون نمیدانند و طرز حسابش را به طور زیاد 3 پایت پیش بینی شده است، اما تا 2 غلبه یکی از ورزشگر یا جفتی ورزشگران جانبه که اولین شده 2 پایت را میگیرد رقابت به انجام رسد و همون نفر غالب دانسته میشد. یعنی که ما 1 پایت را لکه گرفتیم و اون بازی که جفت از قرقیزستان نشان میدهد ما رو به فکر میرساند که در پایت دوم هم ورزشگرانی توجیک میتوانند که بر محل یعنی پیش از مهلت رقابت رو به انجام رسانند. байни ҳам Русбоев ва Меримбекова муайян карда наметавонанд ки партоби аввалро ки бояд қабул карда бошад. ба умеди якдигар шуданд ва ҳамин тариқ мо пай ҳам касби холҳо менамоем 3-0. хело заиф ҳастанд варзишгарони Қирғизистон. Салим Салимов тӯбро канор мепартояд ва имтиёзи навбатиро ба даст меорад ҷуфти Салимов бо Зоидова. бояд қайд кард ки ин рақобатҳое аст, рақобатҳои dastavӣ ки байни ҳам ҷуфтҳо бозӣ мекунанд. яъне сараввал ҷуфт пас аз он моро рақобатҳои инфиродӣ интизор аст ки оқил қосимӣ бозӣ хоҳад кард. оқил қосимӣ соли гузашта низ дар ин мусобиқаи минтақавӣ дар шаҳри душанбе ширкат варзида буд, бозии хубиро ҳам нишон дод.
حالا این دفعه بازیگزاری خوب از جانبی جفت قرقیزستان. اصلا بدونید برای چی من خرسندی هم دارم از امتیازگیری ورزشکاران از قرقیزستان، زیرا که نمیخواهم که به نهایت ساده و آسان باشد بازی. بیشتر خواهش دیدن یک رقابت جذاب و پرشدت است. با اشتباه رو میدهد جاسمینا زویدова. درست برگرداندن نتوانست. партоб ро боз як хатои дигар наздик мешаванд ба ҳисоби мо ҷуфт аз қирғизистон. хавол расонид ай наздик меҳримбекова ба ҳамдастаи худ Даниил Русбаев дар баргардонии партоб аз ҷониби варзишгари тоҷик. ва бояд қайд кард ки дар идома ина ки дар рақобатҳои оянда ин варзишгарон зидди ҳамбоз бозӣ хоҳанд кард. яъне ки ин ҷуфти омехта аст, писар ва духтар. дар пеш бошад рақобатҳои ҷуфтӣ аст ки писар муқобили писар ва писар бозӣ мекунанд. ва дар он ҷо Даниил Русбаев якҷо бо Абдумалик Содиқов муқобили Салим Салимов ва Оқил Қосимӣ бозӣ хоҳанд кард. яъне ки ин рақобат байни варзишгарон ягона нахоҳад буд дар барномаи қувозмоиҳои имрӯза. ҳамзамон тамошобини азиз метавонем қайд намоем ки мусобиқаи чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон имрӯз шурӯъ шуд ва то 4 август давом мекунад. албатта дар рӯзҳои охирин рақобатҳои шиддатнок ва ҷаззобтарин баргузор мегарданд вақте ки марҳилаи финалии мусобиқаҳо барпо мешавад. танаффус мегиранд варзишгарони мо, чун ин танаффус воқеан лозим буд. аллакай бубинед ҳисоб қариб ки баробар шудааст 11-10. натавонист дуруст баргардонад ин партобро Салим Салимов. дарҳол кӯшиш дорад ки ба ҳуҷум гузорад Салим. дар се бозигузории охирин аввалин имтиёзи варзишгарони мо бояд қайд кард ки дар ду синни сол рақобатҳо баргузор мегарданд, то 15 сола ва то 17 сола. ин хозмоӣ бошад дар доираи рақобатҳои варзишгарони то 17 сола аст. бисёр хуб бозӣ карда истодааст ҷуфти қирғизистон дар пайти дуввум. зарбаи хеле ҳам сахти Салим Салимов. ин писари наврас набояд ба фориғболӣ роҳ диҳад, зеро ки дар пайти дуввум зиёд ба иштибоҳҳо дода истодааст. ҳамон ғалаба дар пайти аввал бо осонӣ фикр мекунам ба фикри овард ҷуфти варзишгарони тоҷикро ки метавон осон дар идома пирӯзӣ ба даст овард, аммо набояд ба фориғболӣ ва хунукназарӣ нисбати рақиб роҳ дод. бояд ки то ба охир устуворона мубориза буд.
برابر میشود 14-14. аз рақиб бозӣ дорад ва ҳамаи зарбаҳои рақибонро худи Салим баргардонд. метавон гуфт ки ин имтиёз ба номи Салим Салимов аст. партоби бисёр мувофиқ иҷро менамояд Жасмина Зоидова барои рақибон ки ҷуфти Қирғизистон дарҳол ҳуҷуми худро шурӯъ карда тавонист. партоб хато иҷро гардид, барои ин имтиёз дода шуд ба дастаи Тоҷикистон. ҳисоб баробар 17-17. дар сурати ки ҳисоб 20-20 шавад, тайбрейк сурат мегирад. онҷо бошад ҳатман бояд ки як ҷуфт бартарии духоларо ба рақиб ба даст орад то ки ғолиб шавад. 18-18. пеш мебароим мо. ва ҳамчунин як нуктаи дигар дар қоидаҳои ҳисобчунӣ аст ки дар ҳолате ки то 29-29 яке аз ҷонибҳо бартарии ду имтиёзаро соҳиб нашавад, дастае ки ва ҷонибе ки холи сиюмро мегирад ғолиб дониста мешавад. яъне ки як хол тафовут дар ҳисоби 30 аллакай кифоя мешавад барои муайян кардани ғолиб. ин аст тартиби албатта тайбрейк дар бадминтон. ҳисоб баробар аст 19-19. иштибоҳ мекунад Русбаев, аз ҳад сахт иҷро кард. 20-19 ва акнун имтиёзи муҳим аст барои мо. дар сурати гирифтани ин хол тамом рақобат ба анҷом мерасад. мо ду пайтро мегирем. аз ақиб чӣ гуна хато мекунад Даниил Русбаев. ҳолати бисёр сода ва оддӣ буд, бояд ки дуруст бармегардонд, аммо натавонист, ба иштибоҳ роҳ доду ва ҳамин тариқ бо мушкилӣ дар пайти дуввум ва ба осонӣ дар пайти аввал ин рақобатро мо ба фоидаи худ ба анҷом мерасонем. 21-19 ва 21-11 дар ду пайт. ягон сет аз варзишгарони мо нагирифт ҷуфт аз Қирғизистон. дар рақобати даставӣ дар ҷуфтҳои омехта аллакай мо як пирӯзӣ ба даст овардем. то 5 рақобат байни дастаҳо баргузор мегардад ки дар он инфиродии бонувон аст, рақобати инфиродии писарон ва ҷуфтҳои писарон ва инчунин ҷуфтҳои духтарон. 5 рақобат дар пеш моро интизор аст. аз миёни 5 рақобат дар якташ мо аллакай зафар ёфтем ва 4 тои дигар рақобат баргузор мегардад барои муайян кардани дастаи ғолиб.
سلام خود را می‌کنیم با یکایک شما دوستان عزیز، حاضرین گرامی، مهمانان اروپا و ورزشکاران. شما را سلام می‌گوییم در چمپیونات
тамошобинони азиз, дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишиёбӣ рақобатҳои чемпионати минтақавии осиёи марказӣ ба бадминтон давом доранд ва дар корти дуюме ки мо таваҷҷӯҳи он дорем, дар доираи мусобиқоти dastavӣ набарди инфиродии оқил қосимӣ аз тоҷикистон муқобили абдумалик содиқов хоҳад буд. Анавин ду варзишгарон байни ҳам рақобат мекунанд. тибқи барнома дар мусобиқаи дастаҳое ки байни ҳам бозӣ мекунанд 5 рақобат баргузор менамоянд. рақобатҳои инфиродӣ ва рақобатҳои ҷуфтҳои омехта, ҳамчунин ҷуфтҳои мардон ва ҷуфтҳои занон. дар рақобати аввал ки ҷуфтҳои омехта буд, Салим Салимов ва Жасмина Зоидова бар Даниил Русбоев ва Айназик Меримбекова дастбол гардиданд дар ду пайд. акнун ба мо муҳим аст ки дар рақобати дуюм ҳам зафар ёбем, то ки бо дастаҳои дигар низ дар идома барои мақомҳои фахрӣ тавонем ки мубориза барем. Қосим Қосимӣ нафаре аст ки воқеан аз соли гузашта таҷрибаи калон дорад дар мусобиқаи чемпионати осиёи марказӣ миёни наврасон иштирок карда буд. бар рақибони худ дар рақобатҳои инфиродӣ зафар ёфта буд, аммо дар марҳилаҳои ниҳоие ки имкон медод барои ба даст овардани ҷоиза он ноком гашт. яъне ин варзишгар таҷрибаи хуберо ҳам ба даст овардааст. ва дар идома оқил қосимӣ якҷо бо Салим Салимов, нафаре ки дар ҷуфтҳои омехта ширкат карда буд, ба ғалаба ба даст овард. муқобили ду наврас аз қирғизистон инчунин рақобат хоҳанд кард. аз миёни писарон рақобати инфиродӣ бовар карда шуд маҳз ба оқил қосимӣ. аз миёни духтарон бошад Муҳрухсор Мусулмонова
پس از این رقابت هنر می‌آزماید. تمرین میکنند و پیش از شروع رقابت ورزشگران. متاسفانه علومو عبدالملک صادقовро و سطحی برآمدهایش را ندیدیم. اگر گوییم که عاقل قاسمی مقابل دانیل ریسبویف میبرآمد، من باوری دارم که عاقل بسیار آسان میتوانست رقیب خود را شکست بدهد. البته пайти аввал бар алон нишон хоҳад дод сатҳи омодагии ҳар дуи варзишгаронро. аз дидани кортҳои дигар бар ало фаҳмидан ва мушоҳида кардан мумкин аст ки омодагии ҷиддитар ва сахттар дар ин риштаи варзиш доранд варзишгарони навраси кишвари қазоқистон. ва хурсандибахш ин аст барои мо ҳамчун мизбони ин мусобиқа ки соли дуюм пайҳам мизбонӣ ба мо дода шуд. яъне аз сатҳи баланди баргузории мусобиқа соли гузашта конфедератсияи осиёии бадминтон имсол низ баргузории чемпионати минтақавии осиёи марказиро оид ба ин риштаи варзиш ба тоҷикистон дод ва илова бар ин яке аз мусобиқаҳои интихобии бозиҳои олимпии париж маъз дар шаҳри душанбе баргузор мегардад. силсилаи тоҷикистон унвон гирифт, яъне ки таҷикистан сириес. ин аз он шаҳодат медиҳад ки инфрасохтори хуб бунёд гардидааст барои рушди соҳаи бадминтон дар кишвар. абдумалик содиқов имтиёзи аввалинро ба даст меорад. имтиёз ба даст меорад оқил қосимӣ, зеро ки аз канор туп гузашта буд. ин дафъа бошад дақиқ Озарбойҷон намуд варзишгар аз Қирғизистон. ҳисоб баробар 2-2. агар нафарне ки суол кунанд ки барои чӣ ана ҳамон хатҳо ҳастанд дар ҳоле ки расидани туп ба ҳамон мавқеъ хато ҳисоб мешавад, онҳо барои рақобатҳои ҷуфтӣ ҳастанд. дар рақобатҳои ҷуфтӣ он мавқеъҳо низ расиши туп ба он ҷо дуруст дониста мешавад. зарбаи сахт иҷро менамояд ҷаиш карда оқил қосимӣ. аммо туп ба чорчӯбаи дуруст расид ё на? ин дафъа бошад, бале 100% имтиёз ба фоидаи мо аст. 4-3 пешсафиро соҳиб мешавад оқил қосимӣ. агар хато накунам инҷо низ ба иштибоҳ роҳ дод оқил. на, зарбааш дақиқ будааст, расо рӯи хат расид. аз ҳад сахт зарбаи иҷро менамояд абдумалик содиқов. аут 6-4 бояд ки бартарии худро афзоиш диҳад оқил. тупро дуруст гузаронд абдумалик содиқов. 6-5. дар партобаш ба иштибоҳ роҳ дод абдумалик содиқов. имтиёз ба варзишгари тоҷик дода шуд оқил қосимӣ, аммо пас аз он дарҳол имтиёз гирифт. бисёр хуб инҷо бозӣ кард оқил. ба мавқеи холӣ тупро равон кард.
الان اینجا باشد امکاناتی ضربه‌زنی به اشتباه رو میداد عبدالملیک. 9-7. ضربه اولی جناب است یوقیل خوسیمی. 10-7. عموما امکاناتی اجرای ضربه های سخت رو نمیدهد با رقیب یوقیل خوسیمی. الان اینجا باشد میتواند ضربه سخت‌تر اجرا نماید عبدالملیک صدیقов، اما همین ضربه هم کفایه گردید برای گرفتن امتیاز. 10-8. آوت. ضربه خطا می رود از جانب عبدالملیک صدیقов اجرا گردیده. تمام. البته معلوم است که اینجا دیگر شانس ندارد عبدالملیک صدیقов. راسو روی تور توپ رو بلند هوا داد که امکاناتی بهتری بود برای انجام بخشیدن این هجوم و یوقیل خوسیمی به اشتباه راه نداد. بازی یوقیل خوسیمی مقابل عبدالملیک صدیقов دوام می‌یابد. پرتاب‌های یوقیل خوسیمی است. ضربه خود رو گذراند یا نه یوقیل خوسیمی؟ نه، نتوانسته است. از پایین تور گذشت توپ. این دفعه ضربه سخت‌تر اجرا می‌نماید یوقیل. از چارچوبه خطهای کارت برآمد توپ. ضربه دقیق می‌رود. نتوانست برگرداند عبدالملیک صدیقов در حالی که وضعیت بسیار ساده بود. از اولین پرتاب خود به اشتباه رو میداد عبدالملیک. سخت توپ رو روان کرد. بسیار رقابت پرشدت است. توپ نمیگذارد از تو. برای امتیاز به فایده عبدالملیک صدیقов است. حالا که ببینید 25مین بازیگذاری است در پایتی اول. امتیاز با ما داده شد. بله، دوباره اشاره می‌نماید که امتیاز به فایده یوقیل خوسیمی است. خطا ضربه اجرا می‌نماید صدیقов. این ضربه علاقه مهیرانه اجرا گردید. واقعا دقیق توپ رو رساند عبدالملیک صدیقов. این دفعه اشتباهی ورزشگری ما باید خواهد کرد که در جفت‌های آمیخته در پایتی اول با حساب 21-11 غلبه کرده بود
جفت از تاجیکستان. اما در رقابت انفرادی باشد بازیگزاری بسیار جذاب است. دریاب کرده است رقیب خود را عبدالملک صادقов. حساب 17-15 می شود. در بازیگزاری آخرین عاقل قاسمی امتیاز را به دست آورد. توانست که فریب بدهد ورزشگری ما را. صادقов ضربه سخت را اشاره کرد اما اویس توپ را زیر تو روان نمود و توشه اولی از جانب عاقل قاسمی. چنین ضربه ها را چی در رشته والیبال چی در بدمینتون نام میبرند توشه. باز هم فریب میدهد صادقов را، معذرت عاقل را، عبدالملک صادقов. شقر را میبرد دوباره. امتیاز به فایده کی است؟ نوزده 17 دفعه خود را ما صادقов میگیرد. ضربه اولی جناب خیلی نزدیک است به گرفتن پایت اول عاقل قاسمی، اما نتوانست ضربه رقیب خود را برگرداند. این دفعه توشه اولی و تمام. 21-18 پایت اول را میگیرد عاقل قاسمی. گرچند که رقابت مرکب و پرشدت بود برای هر دوی ورزشگران، اما پایت اول به سودی ورزشگری ما خاتمه یافت. 21-18. پایت دومی رقابت انفرادی در دایره مسابقه تاجیکستان ضد قرقیزستان شروع می شود. خاطر رسان می‌شویم که این جریانی برگزاری مسابقه شامپیونات منطقوی آسیای مرکزی است.
خطا ضربه میزند عقیل قاسمی. مربیونی دسته توجیکستان نشان دادند به ما نتوانست درست راکتکای خود را تاب دهد عبدالملک صدیقов. ضربه عقیل را بر نمیگرداند و دیگر بار پیشرفت میگردد عقیل. 4-2 توپ به تور میرسد. این دفعه از اشتباهی عبدالملک صدیقов است. عقیل قاسمی برتریش کمتر می شود. 5-2 6-2 زیرا که توپ از تور باز هم نگذشته است. در چند بازیگزاری آخرین باری اول امتیاز از دست میدهد عبدالملک عقیل قاسمی. حالا خستگی عبدالملک صدیقов احساس می شود که نتوانسته است از درست برگرداند. ضربه های عقیل قاسمی رو در پرتاب اولش با اشتباه آمد عقیل قاسمی. در حال امتیاز نوبتی را صاحب می شود. 10-4 در تاریخ تاجیکستان تا به حال یگان مراتبه مسابقه که امتیازهای رده‌بندی در دایره مرحله آمادگی به بازی المپی میدهد برگزار نشده بود و ما از ماه август چنین مسابقه راه اندازی می شود. چون که قید کردیم مسابقه سلسله دوشنبه برتری خود را باید که افزون گرداند عقیل قاسمی و کوشش کند که در پایت دوم ملکه رقابت را به انجام رساند. بسیار خوب بازی کرد اینجا عقیل قاسمی. بلند طور حرکت نمود و از پیش هجوم را ادامه بخشید و با همین حرکت های خود توانست که صاحب امتیاز بگردد. چهارده 5
تقریبا 3 مراتب بیشتر امتیاز دارد داخل قاسمی، یعنی که 5 ضرب 3 15 می شود. بازی خوبی خود را در پایت دوم پیدا کرده توانست داخل قاسمی، اما از اودای اجرایش این ضربه توشه خوب نبرآمد. او با توپ روان میکند صادقов، برای این امتیاز داده شد به ورزشگری ما. خوب پای برد که از خط میبرد تو، برای این هم آخر نمیرسد. مساوی خوب میشود. الکی 18-7 میشود. حساب 18-8 میشود. امتیاز به دست آورد عبدالملک صادقов، زیرا که در پرتاب اولین آخر خطا کرد. اشتباهی نوبتی و درست نمیتواند توپ رو گذراند با جوی دلخواه. نو امتیاز دیگر در کار است برای عقیل قاسمی بهر پیروزی در این آزمایی. رакетка را از دستش سر میدهد. موزمیت را گم کرد عبدالملک صادقов. همین طریق حساب 20-10 ماچ پوینت. یعنی امتیاز نوبتی رو بگیرد اگر عقیل رقابت انفرادی به انجام میرسد. ورزشگر ما در 2 پایت پیروزی به دست خواهد آورد. خطا ضربه میزند عبدالملک صادقov و همین طریق با حساب 21-18 21-12 در 2 پایت عقیل قاسمی بر عبدالملک صادقov دست بالا میگردد. از 5 رقابت دستوی در 2 تایش در جفت‌های آمیخته و در رقابت انفرادی پسران ما غلبه به دست آوردیم و در پیش 3 رقابت دیگر برگزار میگردد و در نتیجه آنها مایل میشود که از میان دسته‌های تاجیکستان و قرقیزستان به مرحله نوبتی کی راه مییابد.
тамошобинони азиз, акнун дар рақобати дастаҳои тоҷикистон ва қирғизистон рӯёрӯии инфиродӣ бонувон аст. Моҳрухсор Мусулмонова намояндаи Тоҷикистон муқобили Жасмин Айсарова бозӣ мекунад. мо аллакай аз 5 рақобате ки пешбинӣ шудааст дар рӯёрӯии Тоҷикистон муқобили Қирғизистон, яъне дар рақобатҳои dastavӣ дар дутояш музаффарият ба даст овардем. Дар рақобатҳои ҷуфтҳои омехта Салим Салимов якҷо бо Жасмин Азоидова пирӯзӣ ба даст оварданд. Инчунин Оқил Қосимӣ бар Абдумалик Содиқов чанд дақиқа пеш дастболо гардид. Ва акнун сеюм дидор. Албатта бонувони Қирғизистон хуб ҳунарнамоӣ мекунанд дар рафтаи мусобиқа ва хоҳем дид ки дар ин озмӯӣ ки муваффақтар ва ки беҳтар мегардад. албатта то ба ҳол дастаи Қирғизистон аз Тоҷикистон ягон пайт нагирифтааст дар рақобати ҷуфтҳои омехта ва дар рақобати инфиродӣ низ ҷониби Тоҷикистон 2-0 ва 2-0 дастболо гардид. Ва дар баробаре ки мо ягон пайт надодаем, то ҳол ягон бозии мо то пайти сеюм давом накардааст. он маконе ки баргузор мегардад ин мусобиқот, яъне қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ, яке аз инфрасохторест ва яке аз ҷузъи инфрасохторест ки такон медиҳад ба рушду нумӯи варзиши теннис ва бадминтон ҳам, ки бисёр шабеҳ аст ба худи теннис. давоми солҳои охир рушди бемайлон дорад. аз ҷумла чуне ки пештар қайд кардам, бовар кардани баргузории мусобиқаи имтиёзӣ ки варзишгароне ки мехоҳанд рохат бигиранд ба бозиҳои олимпии Париж бояд ки ба таври ҳатмӣ дар мусобиқаи силсилаи Тоҷикистон ҳунарнамоӣ кунанд, зеро ки ин мусобиқаи имтиёзӣ аст. варзишгарон холҳои зарури ба даст меоранд. хоб довар ишора мекунад ки рақобат шурӯъ мегардад бо партовҳои варзишгарбонои тоҷик Моҳрухсор Мусулмонова. моҳрухсор монанди дигар варзишгароне ки қаблан баромад карданд аз номи Тоҷикистон, ин писарон таҷрибаи он қадар калон надорад. боз ба иштибор омедаад Моҳрухсор. зиёд хато зада истодааст Моҳрухсор Мусулмонова. маълум аст ки он қадар омодагии хуб надорад ин варзишгарбону. шояд ки дар умум ин нахустин мусобиқаи сатҳи баланд ва сатҳи калон бошад барои Моҳрухсор. ҳама имтиёзҳое ки Жасмин Айсарова ба даст меорад дар натиҷаи хатогиҳои Моҳрухсор ҳастанд. яъне ки ягон ҳолате набуд ки Жасмин зарбаи хело сахт зананду имтиёз ба даст биёрад. на, дар ҳолати оддитарин Моҳрухсор хато карда истодааст. ин дафъа
با اشتباه خودی جاسمین راه داد. باز برتری جاسمین کلانتر می شود. 5-3. اما با بازی устор هم نگاه نکرده устор کسب خالها میکند. асад сахт мезанад ва дар партупои аввалаш зиёд хато карда истодааст мурухсор. бояд ки дар идомаи бозӣ ҳамин паҳлӯи ҳунарнамои худро беҳтар кунад ва бояд ки ҳатман чораи андешад. боз натавонист дуруст баргарданд жасмин айсарова. тушаи сеюм 3 дафъа пайҳам туша иҷро менамояд мурухсор, аммо ҳар дафъа жасмин айсарова аз ҳисоби начандон сахт будани зарбаҳои варзишгарбонуи мо тавонист ки баргардонад. ҳисоб баробар мешавад. 7-7 пеш мебарад жасмин. кӯшиш кард жасмин айсарова ки дақиқ ба канори рост тӯбро равон кунад, аммо муваффақ нагардид. хатогӣ дар ин бозӣ аз ҳад зиёд ба чашм меояд аз ҷониби ҳар дуи варзишгарон. ҳашт-10 тушаи хуб мезанад жасмин айсарова ва тайм-аут гирифта шуд. мурухсор мусулмонова тайм-аут гирифт ва акнун мураббиён ба шогирдони худ дастурҳои заруро медиҳанд. ёздаҳ мешавад акнун аз аз оне ки аз зарбаи жасмин айсарова хато рафт. бисёр хуб баргардон зарбаи рақибро мурухсор мусулмонов, вале инҷо воқеан моҳирона бозӣ карду.
бозӣ баробар ба чашм мерасад. ана ҳаминҷо зарбаи хело ҳам хуби Морухсор. зарбааш дақиқ мерасад барои ҳамин хол ба фоидаи ӯ аст. ин дафъа низ туп дар дохили чорчӯбаи зарурӣ аст. зарбаи хело ҳам сахти Жасмин Айсарова манзарат мехоҳад аз Морухсор ки барои ӯ зад туп. боз ҳам мавқеи дуруст гирифта наметавонад Морухсор Мусулмонова. ҳисоб 15-18 наздиктар ба ғалаба дар пайти аввал маст намояндаи Қирғизистон аст ва ҳамин метавонад ягона рақобате шавад ки дар он мо шикаст мехӯрем агар Морухсор бозии худро беҳтар накунад. наздик мешавад ба рақиб Морухсор. дигар ҳаққи хато карда надорад Морухсор агар хоҳад ки дар пайти аввал муваффақ гардад. 18-19 20-18 инҷо имтиёз ба фоидаи Жасмин Айсарова аст. ва хато мекунад Морухсор Мусулмонова. бо бартарии андак дар пайти аввал Жасмин Айсарова дастболо гардид варзишгарбонуи Қирғизистон. ҳеҷ боке нест дар пайти дуюм агар Морухсор беҳтар бозӣ кунад суд барқарор мешавад ва дар пайти сеюм метавонем ки муваффақ бигардем. аммо маълум аст ки омодагии Морухсор он қадар хуб нест. ҳоло техникаи иҷроиши зарбаҳояш, қабули туп аз ҷониби ӯ хело суст аст, заиф аст ин бонуи мо. дар равҳои такрорӣ ҳам ин чиз бар алло мушоҳида мешавад. пайти дуюм бояд оғоз гардад. аллакай машварат бо мураббиён сурат гирифт дар танаффуси пас аз пайт.
зарбаи сахт мезанад жасмин айсарова, аммо дар идома натавонист дуруст тӯбро ирсол намояд. боз имтиёз ба даст меорад Рухсор Мусулмонова. пайти дуюмро беҳтар шурӯъ карду. ҳисоблакай 5-1 мешавад. бартарии мо калонтар мешавад. 7-2 бубинед. аммо дар ин ҳолат тақибтар монд Рухсор. як қадам бояд ки барвақттар пеш мегузошт. баъд мефаҳмид ки бо ҳамин усул зарба задани аст рақиби ӯ. аз ӯ баргардонид зарбаи сахт намебарад. маъ аз ҳамин рақобат мо аввалин пайтро дар умум ба қирғизистон додем. чӣ ҳолат рух дод? ҳашт бар панҷ. гарчанд ки зарбаҳои сахт надорад Рухсор, аммо бо суръати паст ҳам ҳамон зарбаҳо кифоя мегарданд барои гирифтани имтиёз. ба иштибоҳи навбати худро умедиҳад жасмин. 9 бар 5. албатта ҳар як хатогии рақиб ба фоидаи мо аст. ин дафъа расиши тӯб ба ҳамон қисмати болоии тур ба фоидаи жасмин айсарова нақш бузид. пойҳояшро қад мекунад Рухсор Мусулмонова. ӯ тайм-аут гирифт. ба ӯ воқеан дар кор аст ин тайм-аут. зеро ки ноком гашта истодааст дар пайти дуввум омад намекунад кори ӯ. иштибоҳро омедиҳад Рухсор. бояд ки он бартарии калоне ки ба даст овардааст нигоҳ дошта тавонад. ёздаҳ нӯҳ аз аввалин партоб имтиёз мегирад жасмин. тушаи олӣ аз сӯи жасмин айсарова.
андак хато рафт аз хати канори зарбаи Мурухсор Мусулмонова ва қариб ҳисоб баробар мешавад. чанде пеш мо бартарии 4 хол доштем пайти дум, аммо акнун он бартарӣ аз даст рафт. چورده 11 باز پیش میگذارد ورزشگربانوی ما. вақте ки канор холӣ монда буд, Мурухсор осонова бояд ки як зарбаи оддие мезад, кифоя буд барои гирифтани хол. аммо хост ки ба таври максималӣ тӯбро ба канор равон кунад, ин дафъа низ муваффақ намегардад. 14-14 ҳисобро ниҳоят баробар карда тавонид Жасмин Айсарова. зарба дақиқ аст. бале, довари канори ишора кард ки имтиёз ба фоидаи Мурухсор аст. 15-14 мавқеиятро гум мекунад Мурухсор ва Жасмин Айсарова ба канори холи тӯбро равон кард. наметавонад баргардонад зарбаи рақибро. Жасмин Айсарова манзарат қариб ҳама тушаҳои Жасмин хато рафта истоданд дар пайти дуввум. аз ин ҷиҳат муваффақ гашта наметавонаду. ҳаждаҳ 15 хеле наздик аст Мурухсор Мусулмонова ба гирифтани пайти дуввум. ҳаждаҳ 16 Мурухсор бояд кӯшиш кунад ки аз усулҳое ки аз удааш хуб баромада наметавонад иҷро накунад. ҳаждаҳ 17 19-17 ду холи дигар мемонад барои гирифтани ин пайт барои варзишгарбонуи мо. ҳатто ракеткаашро партофта мезанад Мурухсор, аммо ин ҳам кифоя намегардад. камёб мегардад Мурухсор дар набард аз назди тур. зич ба якдигар зарба мезаданд пай ҳам. ва Мурухсор дар ниҳоят тавонист ки бо равон кардани тӯб ба канор муваффақ мегардад. 21-18 Мурухсор Мусулмонова пайти дуввумро мегирад ва ҳисоб баробар мешавад 1-1 дар рақобатҳои мунтахабҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон. ягона вохӯрӣ аст ки то пайти севюм давом мекунад. ҳамаи рақобатҳои қаблиро варзишгарони тоҷик дар ду пайт ба даст оварда буданд.
فایتی سوم شروع میشه تماشاگران عزیز. رقابتی رخسار مسلمانова و ژاسمین айсарова. چوریک مانند پایتی قبلی رخسار بازی رو خوب شروع میکند. وقتی که پرتاب‌های دور اجرا میگردند حس کردن که احتمالاً توپ با کجا میفروید، همین حسیات بسیار مهم است برای ورزشگر رشته بادمینتون. خطا میکند ژاسمین айсарова. ببینید از جایی که باید با بکهند اوسون انجام بخشید به این بازیگزاری و اشتباه راه داد و امتیاز با فایده ما است. دقیقه ضربه ژاسمین 7-6. از اولین پرتابش ایس میکند ژاسمین айсарова 7-7. پرتاب موافق برای مرخصار اجرا می‌نماید ژاسمین و از همین حالت مرخصار توانست که ضربه دقیق انجام بدهد. پیش می‌گذارد 8-7. و توانست سری وقت با جای ضروری حرکت کرده توپ رو برگرداند مرخصار. بوری اول در رفته این پایت پیش می‌گذارد ژاسمین. برابر میشود 9-9.
қаблан дар пайти гузашта дар ҳамин гуна ҳуҷумҳои тарафайн маъз мурухсор муваффақтар гардида буд ва соҳиби хол гашт, аммо ин дафъа ба иштибоҳ роҳ дод. Боз хатои мурухсор 11-9. тайм-аут гирифта мешавад. бартари жасмин айсарова калонтар мешавад акнун 14-9. иштибоҳҳои пайти гузаштаро ислоҳ мекунаду моҳрухсор бошад. имкониятҳои хуб барои зарбазанӣ фароҳам меорад ба жасмин айсарова. натавонист баргардонад зарбаро моҳрухсор 16-2. зарбаи бисёр хуб мезанад моҳрухсор мусулмонова. 14-17 аллакай. ҳаждаҳ-14. устуворие ки дар пайти гузашта мо мушоҳида кардем ва таъриф кардем дар бозии моҳрухсор, он гум шудааст.
15-18. جاسمین ایسر در امکاناتی بهترین برای گرفتن خول. 18 19 اینجا باشد با قهر میزند جاسمین ایسر و معلوم است که تمام قوای خود رو گذاشت با همین ضربه. 18 20 تایبریک بشه تمام شد. در این وقت یک بار ضربات که بطور حتمی دفاع پایان میگیره. نمیشه با خیلی دفاع رسید. اما اشتباه میکنه. جاسمین ایسر سه برابر میشد باز. برتری رو از دست داد مرغسار. باز برتری رسید میشود مرغسار. کمی مونده است یک خول دیگر، اما همین خول حاضر در کار است و ضربه مرغسار توپ روی خط دقیق میرسد و همین طریق پیروزی نصیب مرغسار مسلمان و میگردد. 23-21 در تای بریک. در پایتی سیوم غلبه به دست میآورد مرغسار مسلمان و بر جاسمین ایسر و همین طریق اون پیشگویی که من گفت، اون پیشگویی هم نبود، من تخمین کردم که اگر مسلمان پس از پایتی اول بازیش را اصلاح نکند پس از احتمال دور نیست که این یگانه ورزشگر شود در رقابت ها مقابل منتخب قرقیزستان که از هیئت تاجیکستان باخت کند. اما در اون فکرهای خود رو سرجم کرد، بازیش رو بهتر کرد مرغسار و در نهایت با حساب 2-1 توانست که پیروزی به دست بیارد. سومین غلبه پای هم همین طریق در رقابت انفرادی پسران، در رقابت انفرادی دختران، در رقابت های جفتی آمیخته ما 3 پیروزی پای هم آوردیم. غمگین ترکی کارت میکند ورزشگر بانوی قرقیزستان. و در نهایت تکراری ببینیم که چطور این بازی جریان گرفت. در پایتی اول برتری کلان داشت جاسمین ایسر و نماینده قرقیزستان، اما در ادامه در پایتی دوم مغلوب گردید. در پایتی سوم یک مدت برتری کلان داشت و نزدیک به غلبه بود، زیرا که 18-15 بود حساب، اما توانست که تناسب رو برقرار سازد مرغسار و در نهایت در تای بریک پیروزی خود رو تامین نمود. همین طریق ما بر قرقیزستان الکی غلبه کردیم، زیرا که حساب 3-0 شده است و تو در صورت باخت
дар ду бозии оянда низ мо аллакай дар ин рақобатҳои даставӣ комёбем. Uzbekistan represented by Nurjahwan Mukarrama, Nurjiti Mukhtar. Kazakhstan represented by Tanzania Jahbola, Marjan Mustafa, Altai Ozon Tajikistan. Second judge, Karagoyev Muhammad, Tajikistan.
خبر؟ نمیتونم اگر فقط اون بیاد. اینجا فقط یاد او هفت گرفتن نمیشه. فقط یادش نمیاد. یاد اگر اون دوست پیدا کنه این فقط یاد دوست پیدا тамошобинин азиз, рақобатҳои дуввум меёбанд ва дидори чорум дар рақобатҳо миёни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон, миёни наварасони то 17 сола Оқил Қосимӣ ва Салим Салимов муқобили Даниил Ризбаев ва Абдумалик Содиқов. ҷуфтҳои писарон бозӣ мекунанд. бояд қайд кард ки Салим Салимов муқобили Даниил Ризбаев қаблан бозӣ карда буд, аммо онҷо ҷуфтҳои омехта буд, яъне ки дар паҳлӯиҳои яктои духтар буд ва дар ҳамон рақобат ман аз ҷуфти Тоҷикистон пирӯзӣ ба даст овард. Оқил Қосимӣ бошад бар Абдумалик Содиқов дастболо гардида буд. барои метавон гуфт ки ҳардуи варзишгарони мо имрӯз як маротибаи рақибони ки дар пеш муқобили онҳо бозӣ мекунанд шикаст дода буд. варзишгарон тамрини худро идома медиҳанд, омода месозанд худро барои бозӣ. аммо фикр мекунам ки омодагӣ бар зиёд лозим нест, зеро ки онҳо тақрибан ним соат пешам бозӣ карда буданд. оқилу Қосимӣ Абдумалик Содиқовро дар ду пайт шикаст дода буд. пайти сеюм лозим нашуд бозӣ кардан. қадди Салим Салимов паст аст дар қиёс бо рақибон ва ҳатто дар қиёс бо ҳамдастаи худаш, аммо ба инҳо нигоҳ накарда бозингари моҳир аст ин наврасимо. ҳамин нафар Салим Салимов
جای خود را باید اشغال کن. اکنون بازی شروع خواهد شد. باید خط کرد که بازی ها در دوره مسابقه مسئول شرکت منتخبی آسیای مرکزی تا روز 4 آگوست دوام می‌یابد و در نتیجه 4 روز رقابت ها اختلاش 5 روز می شود، زیرا که امروز و 4 روز دیگر غالبان در رقابت های انفرادی داخل قاسمی و سلیم گردیدند. خطا ضربه میزند دانیل ریسبایف. همین ضربه آخرین باید شود. همینطور هم است توشه از جانب قاسمی. معلوم است که چقدر اگر فهمی خوب دارند سلیم و عقیل. حالا 5-0. حالا فرصت برای شروع کردن هجوم نیست، اما ضربه هم نمی‌شود. اولین صدیقوف برتر تقویت بخشیدن در کار است. 8-1 از اولین پرتاب سلیم سلیموف امتیاز می‌آورد به دسته. یک مسیر ضربه زد دانیل ریسبایف که واقعا نتوانستیم اون رو برگردانیم، بسیار مشکل بود. کمی خطا زد سلیم سلیموف. اصلا فکری او خوب هم بود، باید یعنی همون نقطه تو رو روان میکرد، همون دقیق تر باید میبوزید. نه بر 4 امتیاز و فایده ما است. از نزدیک به خطاگیر آمدند بازیگران قرقیزستان، در حالی که آنها امکانات بهتری داشتن برای گرفتن خال.
11-6 он ҳисобе аст ки айни замон сабт шудааст. ба иштибор омедиянд варзишгарони Қирғизистон. ҳисоб 12-6 мешавад акнун. бояд кӯшиш кард ки дар ду пайт бозиро ба анҷом расонем. аз аввалин партоб ба хатогир омедияд Содиқов. ҳабда ҳафт. با یک مسیر ضربه میزند این زمان سلیم سلیموف که سری وقت موقع خود رو عوض کرده نتوانست. صدیقов برای برگرداندن این ضربه و همین طریق 19-8 دو خول دیگر در کور است برای گرفتن پایتی اول. خطا می رود این زمان. بیست 19 set point. بیست ده حالا انجام پایتی اول نیست. аут аст ё дақиқ расидааст. ҳамин чизро мушаххас кардан дар кор аст. ба анҷом расид пайти аввал. бале 21-10 пайти аввалро боваринок мегирем ва ҳамин тариқ омодагӣ хоҳем дид барои пайти дуввум ки дар он низ агар ба фориғболӣ бачаҳои мо роҳ надиҳанд боварӣ дорам ки мо дар пайти дуввум низ даст боло мегардем.
جفت نه پایت دوم شروع بشود و عاقل قاسمی و سلیم سلیمов امتیاز اولین را به دست می‌آورند. خاطر حساب می‌شود که پایت اول با حساب 21-10 به انجام رسید. دوم توشه عاقل قاسمی پای هم و در نتیجه یکی از بازیگزاری‌های طولانی‌ترین در این دیدار باز امتیاز به فایده ما است. و برای چی توپ رو نگرفت قاسمی خیلی کارتی از خط میبراید توپ، اما تخمینی او خطا برآمد. خوب ضربه میزد در اولین کوشش عاقل قاسمی. اینجا گپ سر این است که بازیگر قرقیزستان بلندتر توپ رو هوا داد و در اولین کوشش سلیمов ضربه زد. چهار یک. پنج بر دو. دانیل ریزباєв با بالا می‌نگرد گویا که با آسمان و نفهمیده است که چی طور در وضعیت عالی‌ترین رو خطا میکرد. 6-2 باید حساب کرده شود. هجومی خوب اما توپ برآمد از چارچوبه کارتیانا نبرآمده است. ضربه دقیق بود. 7-2. هفت سه. الکی 8-3. باز یک خل دیگر را ما کسب کردیم. اویستا توپ رو گذراند. صدیقов ضربه رو واقعا خوب اجرا کرد. سلیمов تلاش زیاد کرد برای برگرداندن آن و باز هم خطایی خود رو تکرار میکنند بازیگران قرقیز. یعنی در اولین کوشش پرتابی بلند میکنند و رقیب یعنی ورزشگران ما آسان توانستند که از این پرتاب ضربه سخت زنند. تایم اوت گرفته میشود در این زمان که در دامیان ما نوارهای تکرار میتوانیم که متوجه شویم.
бебарор бармегардонад зарбаи рақибонро. Оқил Қосимӣ Салим Салимов байни ду варзишгарони рақиб ва тӯбро равон мекард. аз ҳардушон натавонистанд ки ин тӯбро баргардонанд. партоби варзишгари қирғиз бебарор аст. Русбаев натавонист тӯбро дуруст равон кунад. ҳамин тариқ фарқият калон мешавад. таносуби имтиёзҳо 14-7, яъне 7 хол фарқ. дарбаи хело сахти Оқил Қосимӣ 15-7. метавонем ки пеш аз муҳлат ба анҷом расонем ин дидорро. шонздаҳ ҳафталакай. як гирфаҳми хуб нест байни Русбаев ва Содиқов. бисёр хуб зарба мезанад Салим. 17-7. шонс нест барои Русбаев ва Содиқов. инака каме фориғболӣ буд ки Оқил Қосимӣ аз масофаи дур кӯшиш кард зарба занад. бояд оддитар ва содатар бозӣ мекард аз ҳамин ҳолат. аут 18-9. پوینت. امتیاز نوبتی برای ورزشگران ما آخرین خواهد بود در این رقابت، زیرا که ما غالب می‌شویم. فایت دوم رو هم خواهیم گرفت. خطا پرتاب جلو Оқил Қосимӣ و تمام آوت. 21-11. این دفعه از 10 خال بیشتر کسب کرده توانست جفت از قرقیزستان و در دو پایت Оқил Қосимӣ و Салим Салимов پیروزی به دست آوردند. چهارمین غلبه پای هم است در بازی دستاوی تاجیکستان مقابل قرقیزستان. ناروی تکراری بازی رو مشاهده بکنیم که چطور ورزشگران ما موفق گردیدند. غلبه بسیار هم آسان بود.
бозӣ чӣ дар оғоз чӣ дар анҷом ҳамаш барои он бобарор буд. оқил қосимӣ ва Салим Салимов боварӣ бахш ва устуворона баромад карданд ва тавонистанд ки бори дигар бартарии худро бар писарон аз Қирғизистон нишон диҳанд. омодагии ин ду наврасимо дар сатҳи хело хуб аст дар ин мусобиқа. аммо то ҳол мо метавонем онҳоро қиёс кунем бо варзишгарон аз Қирғизистон. агар муқобили Қазоқистон Эрон бубинем, мушаххастар хоҳем гуфт ки то кадом андоза дар сатҳи баландбозӣ доранд дастпарварони мактаби бадминтони Тоҷикистон. In court, two, women's level, 117. Uzbekistan represented by Subyonova Abdulrahimova,
Sicura buona Moldova. Kazakhstan presented by Diana Minova. Svetlana Dubaeva. Umpire Sergey Nifak, Tajikistan. Service Chakor, Yofta, Tajikistan. On board one, women's double, under 17, Tajikistan represented by Yelena Mitroeva, Roxana Samora, Yasmin Zoidova, Kyrgyzstan represented by Yasmin Neyseva, Isaac Yelmenova, umpire Ekaterina Kazakhstan, Selivya Gulmanova, Kazakhstan. тамошобинони азиз, рақобати охирин дар озмоиҳои мунтахабҳои тоҷикистону қирғизистон, ҷуфтҳои бонувон моҳрухсор мусулмонова ва жасмина зоидова муқобили жасмина исарова ва айназик мейримбекова. бояд гуфт ки дар 4 рақобат дар ҷуфтҳои омехта инфиродии писарон, инфиродии духтарон ва ҷуфтҳои мардон дар ҳамаашон дастаи тоҷикистон ғалаба кард ва барои ҳисобро 5-0 кардан моро мегӯяд ки духтаронамон низ инчунин бар ҷуфти бонувони қирғизистон ғалаба кунанд. бояд қайд кард ки норухсор мусулмонова як бар як инфироди зидди жасмина айсарова бозӣ карда буд ва дар 3 пайт бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард. خب آماده باشند ورزشگران برای آغاز رقابت.
дар барномаи имрӯзаи рақобатҳо низ дар ҳамин корт охирин вохӯрӣ хоҳад буд ва дар доираи гузориши мустақим ҳам охирон рақобат маҳсуб меёбад. барои ҳамин дар умум барои дастаи Тоҷикистон ғалаба дар ин рақобат чандон муҳимияти кал надорад, зеро ки мо аллакай 4-0 пешсаф ҳастем муқобили Қирғизистон. аммо барои пирӯзиро устувор ва мустаҳкам гардонидан ва бартарии калони худро нишон додан бар рақиб зарур аст ки дар ин рақобат низ мо тавонем пирӯзӣ ба даст биёрем. 2-0 аллакай 3-0 мешавад. бале, мурухсор Мусулмонова зарбаи сахт мезанад аз ақиб ба ҳамин тариқ 4-0. бозигузории тӯлонӣ бо зарбаи сахти Мусулмонова ба анҷом мерасад. бисёр хуб бозӣ карда шуд. ягона бозие ки дар рақобатҳои миёни Тоҷикистону Қирғизистон 3 пай давом кард, ин вохӯрии инфиродии бонувон буд. Мусулмонова зидди Айсарова. хуб бозӣ кард дар ин замон ҷуфти Қирғизистон. имтиёз ба даст меоранд онҳо. зарбаи дақиқ иҷро менамояд Мусулмонова. на бале, зарбаи дақиқ аст. барои чӣ доваре ки муайян месозад нуқтаи фаромадани тӯбро дастонашро кушод кард, дар ҳоле ки бояд рост нишон медод. 8-3. ҳала инҷо даст кушодан асоснок аст. ҳашт бар 5. айсарова беҳтар бозӣ мекунад. дар мо бошад Мусулмонова Зоидова камон беш сатҳи бозишон бозӣ бадминтонро дар сатҳи касбӣ бори аввал бозӣ дорад. шакли баргардонии зарбаҳояш умуман ба бозигари касбӣ аммо ҳамон имтиёзҳое ки гирифта истодааст Қирғизистон бо талошҳои бештари Айсарова аст. дар ҳамин вазъият бошад Айсарова хато мекунад, аммо бинобар оне ки Меҳримбекова тӯби худро гирифта натавонист. Меҳримбекова ҳамон бонуест ки мо муаррифӣ кардем. аз партуби аввалаша хато мекунад. бисёр заиф бозӣ дорад ин духтар. тайм-аут гирифта мешавад. тайм-ауте ки муҳим аст барои ҷуфти Қирғизистон.
бозидаи омеёбад дар рафти пайти аввал бартарӣ дорем. Меримбек ва боз хато мекунад, натавонист ракеткашро дуруст гузорад. рақибон имконияти зуд ҳуҷумро ташкил кардагашта. ба ин ҳафам муайян карда наметавонад Мусулмон ва Вазоидова ки кӣ бояд тӯбро бигирад. ҳамин тариқ имтиёзи навбатӣ ба фоидаи дастаи Қирғизистон. чордаҳ 12 наздиктар мешаванд ба мо рақибон. айсарова дар ҳамин ҳолат кӯшиши хуб ҳам кард барои баргардондани зарба, аммо пас аз зарбаи ту ба тур бармехӯрад. тақсимот чун аст ки айсарова аз ақиб бозӣ мекунад. Мейримбекова бошад каме пештар меистад. воқеан бозии хубе нишон дода истоданд айни замон ҳар дуи боловон. иштибоҳҳои айсарова ва Мейримбекова имкон намедиҳанд айни замон ки ҳамон қариб камбеке ки карда буд ин ҷуфт дар пуррагӣ ҳисоб баробар шавад ва ҳамин тариқ боз ҷуфти мо бартарии калонро ба даст меорад. 18-14. бисёр партоби осон буд, аммо Майрамбекова боз ҳам гирифта наметавонад. ба гумонам ки айсарова аз бозии заифи ҳамдастааш асабӣ мешавад ва ғазабаш меояд ки ҳамон амале ки мекунад шахсият аз ором кардани асабҳо аст. худро ором карда истодааст. аз наздик дар ҳоле ки тӯб бо масири пас рафта истодааст, Майрамбеков кӯшиш дорад ки ҳуҷумро шурӯъ кунад ки ин хато аст комилан. ин дафъа Зоидова аз партоби аввал хатои монанди Майрамбекова мекунад. 20-16 ва ин сет поинт ҳам ҳаст. тамошобин азиз, яке ки имтиёзи навбатӣ барои мо анҷоми байти аввал хоҳад шуд. рухсор Мусулмонова даст дароз мекард, аммо расида наметавонад ба тӯб. 20-17 ҳоло хатарнок нест, аммо эҳтиёт кардан дар кор аст. партоби аввал аут аст ва тамом 21-17. дар пайти аввал мо дастболо мегардем. тамошобини азиз, бисёр бозии хуб нишонданд духтарони мо ва акнун хоҳем дид ки дар пайти дуввум бозӣ чӣ тавр ҷараён мегирад. аммо боварӣ дорам ки мо дар рақобати ҷуфтҳои бонувон ба таври ҳатмӣ ғалаба хоҳем кард. ҳатто барои ҷуфти Қирғизистон танаффус ҳам дар кор намешавад.
ягон бозии ғайричашмдошт ва мӯъҷизавӣ дар кор нест. ҳамон бозие ки нишон доданд бонувони мо дар пайти дуввум ҳам нишон медиҳанд кифоя аст. Ва медонед як нуктаро мехоҳам ишора намоям. айни замон шояд танқид андак ҳам бошад, агар мо муқобили бонувони Қазоқистон ё Узбекистон айни замон бозӣ мекардем, бовар дошта бошед ки мо бо ин бозӣ шанс намедоштем. умуман шонс нахоҳад буд, зеро ки дар кортҳои дигар онҳо бозӣ карда истодаанд ва маълум аст ки чӣ қадар сахту сангин онҳо бозӣ мекунанд. зарбаҳои хело ҳам пурқувват, якдигар фаҳмии олӣ байни духтарон, яъне дар назар дорам духтарони дастаҳои дигарро. Қирғизистон хело заиф аст, мо аз онҳо андак дида беҳтар ҳастем, аммо бонувони дигар тимҳо хело пурқувват ҳастанд, бозиашон назаррас аст. Майрамбекова пояшро ба духтур нишон медиҳад, осеб бардошт ин бонӯ. шояд ки бозӣ давом наёбад бинобар осеб гирифтани як варзишгар. хуб, чӣ қарор мешавад? ба чӣ қарор меояд худи варзишгар ва духтур? пойафзолашро мепӯшад, бозиро идома наметавонад ба гумонам Майрамбекова. медонед аз куҷо фаҳмидан мумкин аст ки воқеан варзишгарони иштирокчии наврас ҳастанд. баъзеашон пойафзолҳои худро бандакҳояшонро баста наметавонанд ва ҳамдастагон кӯмак мекунанд дар чунин ҳолат. ва дар он тарафти бозиам зиёд ин бонӯ ба Майрамбекова дастиёрӣ дароз мекунад. тӯбҳоеро ки гирифта натавониста истодаст Майрамбекова, маъз рақибаш гирифта истодааст. хуб, хоҳем дид ки бо ин осеби андак чӣ тавр дар идома бозӣ мекунад. зарба дақиқ аст, 1-0 пайти дуввум.
5 бозигузорӣ мегузарад дар пайти дуввум, аммо то ҳол ҷуфти қирғизистон ягон хол ба даст наовардааст. аллакай худи айсарова ҳам таслим шудааст аз бозӣ. маълум аст ки бехуш ва бехоҳиши бозӣ дорад. зарба дақиқ буд, ба гумонам дар дохили чорчуба расид туп. ҳафт бар як. асад зарбаи сахт иҷро менамояд айсарова. боз туп хато мегузарад ва 8 бар 2. баргардона наметавонад зарбаи Мусулмоноваро Майрамбекова. 9-4. Мусулмонова дуруст ракеткаи худро мебардорад, аммо хуб расида натавонист. 9-5. ҳоло ҳам бартарии мо кифоя аст. нӯҳшаш хуб бозӣ кард Айсарова. нӯҳ-7. муборизаро идома медиҳанд варзишгарбонувони Қирғизистон. пас аз танаффус ё худ таймаути гирифта аввалин имтиёзро Айсарова ва Миримбекова ба даст меоранд.
12-8. чун ба назар мерасад ки агар бо чунин тартиб бозӣ давом ёбад дар пайти дуввум мо аллакай муваффақ мешавем ва ягон пайт дар ҳамин дидор намедиҳем ба рақибони худ. 13-8. инҷо барои чӣ варзишгарони мо талош накарданд? Барои туба имтиёз ба фоидаи мо буд. қаблан аз замини ҳисоб ҳам партоби мо бояд мешуд. хато зарба мезанад Зоидова. умон расида натавонист ба туп. аз як тараф ракеткаашро равон кард Майрамбекова. 15-9. бартари мо аз ҳад калон шуда истодааст ва он назаррас аст. ҳафтида андак осеб мебардорад Айсарова акнун. бозунияш зад тупак фикрам. бозиро идома дода метавонад Айсарова. аллакай дар корти аввал ҳамаи бозиҳо ба анҷом расиданд. бозиҳо дар танҳо кортҳои дуюм ва сеюм ҷараён доранд. шумораи мухлисон ҳам қариб ки намондааст дар маҷмӯаи варзишӣ, зеро ки ин охири рақобатҳо аст. нуздаҳ 12. Майрамбекова партоби дуруст карда наметавонад. имтиёзи навбатиро ба даст меорем мо. акнун 19 шуд. бале 19-13. дида истоданд варзишгарони мо ки аз миёни ин ҷуфт заиф Майрамбеков аст ва барои ҳамин мақсаднок сӯи ӯ бештар зарба зада истоданд ва дуруст ҳам аст. бинед ки қариб ки шумораи бештари хатогиҳо ма аз Майрамбекова меояд. 24. ва тамом аут мешавад. 21-16 дар пайти дуввум даст боло мегарданд духтарони мо Мусулмонова ва Зоидова. ва ҳамин тариқ дар рақобатҳо муқобили Қирғизистон 5-0 ба қайд гирифта мешавад. ҷуфтҳои омехта, ҷуфти духтарон, ҷуфти писарон ва рақобатҳои инфиродии духтарону писарон ҳамаашон ба фоидаи Тоҷикистон ба анҷом расид ва дар ҳамин ҷо бозиҳои барномаи имрӯза
ба анҷом мерасанд. албатта 4 рӯзи дигар рақобатҳо давом меёбанд ва аз фардо низ шуруъ аз соати 9 рӯз телевизиони варзиш ба таври мустақим инъикос ва намоиши бозиҳои чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтонро давом медиҳад. 2-0 ғалабаи боварибахш. аламин бону айсарова ягон нафаре аст ки пайт гирифтааст аз дастаи тоҷикистон дар бозиҳои байниҳамӣ, аммо он пайт ягон таъсир нарасонид ба ҳисоби умумӣ. 5-0 наврои такрории ин рақобат, тамошобинони азиз, ва хотиррасон мешавем ки дар идома инчунин рақобатҳои инфиродию даставӣ ва инчунин ҷуфтӣ баргузор мегарданд ки телевизиони варзиш ба таври зинда дар пахши мустақим ҳамаи бозиҳои муҳимтаринро манзури мухлисон ва тамошобинони худ мегардонад. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо аз рӯзи аввали мусобиқоти чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон ба анҷом мерасад. меровари кишвар будам ки ин бозиҳоро қисмати дуюмашро барои шумо шарҳ додам. боқӣ сарбаланду хунобод бошед, худро эҳтиёт кунед ва фаромӯш намесозем ки фардо бозиҳо давом меёбанд. хайр.